навиди бомдодии аз радиои Озодӣ ки имрӯз 23 октябр тақдими шумо бинандагони азиз мешавад бароятон дар рӯзи саиди ҷумъа. Тани сеҳат ва барори кор мехоҳам. Умедворам ҳар ҷое ки ҳастед рӯзгори осуда дошта бошед. соат ба вақти прага расо 7 субҳ аст ва ман дар чанд дақиқаи дигар бо иҷозати шумо азизон хабарҳои Тоҷикистону ҷаҳонро бароятон мерасонам. имрӯз тибқи ҷадвали нашр намудаи Вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон аз Русия ба душанбе 5 парвози чартерӣ дар назар мебошад. интизор меравад ки ширкати Somon Air тариқи 3 парвоз аз Москав мусофиронро ба ватан интиқол бидиҳад. ҳамчунин як парвози аз Сургуту Красноярск амалӣ мегардад. дар рӯзҳои шанбе ва якшанбе яъне 24 ва 25 октябр 10 парвоз аз шаҳрҳои Москав, Екатеринбург, Уфа ва Новосибирску Санкт-Петербург сурат хоҳад гирифт. ба ҳамин тартиб то 31 октябр поёни ҷадвали тартиб додаи Русия ва Тоҷикистон 27 парвози чартерӣ боқӣ мемонад. феълан мушаххас нест ки баъди ин тасмим дуҷониб дар мавриди парвозҳо чӣ мешавад. оё парвозҳои ғайринақшавӣ идома мекунанд ё рафтомади мунтазами ҳавоӣ байни ду кишвар барқарор мегардад ё не. дар ҳамин ҳол як зани 28-солаи тоҷик дар фурудгоҳи Шереметьевои Москав 3 рӯз боздar мондааст ва мегӯяд ба ӯ иҷозаи ворид шудан ба дохили шаҳрро намедиҳанд. Мадина Боиматова гуфт рӯзи 20 октябр ба Туркия рафта буд ва ӯро бинобар иҷозаи сафар надоштанаш аз фурудгоҳи Истанбул пас гардониданд. вале ба Русия низ дигар ӯро роҳ надоданд ва гуфтанд ки далели сафараш мушаххас нест. Мадина мегӯяд санад барои зарурати табобат дар Русияро нишон дод, вале онро қабул накарданд. Мадина гуфт то Туркия рафтан дар Русия ҳам кор мекард ва ҳам табобат мегирифт. ӯ мегӯяд ҳоло дар вазъи ногвор қарор дорад. дирӯз масъулони сафорати Тоҷикистон барояш маводи озуқа оварданду ваъдаи кӯмакро карданд. Русия бинобар маҳдудиятҳои пандемияи COVID-19 танҳо дар сурате ба шаҳрвандони Тоҷикистон иҷозаи ворид шудан медиҳад ки далели хосе дошта бошанд. дар идомаи мавзӯи парвозҳо хабаргузории Азия плюс бо такя ба манбаи худ дар ҳукумати Тоҷикистон менависад ки мақомоти тоҷику узбек барои аз сар гирифтани парвозҳои доимӣ байни Душанбе ва Тошканд ба мувофиқа расиданд. ҳоло ҷонибҳо санаи дақиқи оғоз ва ҷадвали парвозҳои байни пойтахтҳои ду кишварро ҳамоҳанг доранд. парвозҳои доимӣ миёни ду кишвар аз 16 марти имсол дар пайи ҳамагири коронавируси нав қатъ гардид ва рӯзи 1 октябр бошад Ӯзбекистон марзашро ба рӯи Тоҷикистон барои ҳаракати мошинҳо боз кард. Эмомалии Раҳмон президенти Тоҷикистон бо генерал Кеннет Маккензи раҳбари фармондеҳии марказии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико мулоқот кардааст. дафтари матбуоти президенти Тоҷикистон дирӯз хабар дод ки дар мулоқот масъалаи ҳамкориҳои ду кишвар дар соҳаи амниятӣ ва вазъи Афғонистон баррасӣ гардидааст. дар ин суҳбат ба мавзӯи сулҳ дар минтақа ва таҳдиду хатарҳо таваҷҷӯҳи хос шудааст. дар як моҳи охир ин дуввумин сафари мақомоти амрикоӣ ба Тоҷикистон мебошад. аз ин пеш рӯзи 4 октябр Залмаи Халилзод фиристодаи Амрико дар умури сулҳи Афғонистон низ ба Тоҷикистон сафар дошт ва гуфт ки бо мақомоти тоҷик мавзӯи сулҳ дар Афғонистонро баррасӣ кард. марзи муштараки Тоҷикистон бо Афғонистон 1400 километрро ташкил медиҳад ва Амрико дар ин кишвари ҳамсояи Тоҷикистон ҳузури низомӣ дорад. мақомҳои амнияти Амрико гуфтанд ки Эрону Русия ба маълумот дар бораи интихобкунандаҳои амрикоӣ даст ёфтанд ва талош доранд пеш аз баргузории интихоботи раёсати ҷумҳурии ин кишвар ба афкори умум таъсир расонанд. ҷон Ротклифф раиси истихбороти Амрико рӯзи 21 октябр дар як нишасти хабарӣ гуфт Русия ва Эрон қадамҳоеро ҷиҳати мудохила дар интихоботи президенти Амрико бардоштанд. ин интихобот рӯзи 3 ноябри имсол баргузор мегардад ва Эронро ба фиристодани имейлҳои таҳдидомез ба райдиҳандагони ҳизби демократ муттаҳам кард. ӯ афзуд тасдиқ карданд ки Русия ва Эрон ба таври ҷудогона баъзе аз иттилооти райдиҳандагони амрикоиро ба даст оварданд. раиси идораи таҳқиқоти федералии Амрико ки дар ин нишасти хабарӣ ҳузур дошт гуфт Амрико ҳар кишвареро ки дар интихоботи соли 2020 мудохила кунад ҷазо хоҳад дод. аммо ин ду мақоми амнияти Амрико нагуфтанд ки Эрону Русия чӣ гуна ба иттилоот дар бораи интихобкунандаҳои амрикоӣ дастрасӣ пайдо карданд.
дирӯз ФСБ ва ё хадамоти амнияти федералии Русия навори боздошт як ҷавонеро нашр кард. Ба қавли ин ниҳод зодаи 21-солаи Осиёи марказӣ қасди анҷоми ҳамлаи террористӣ ва тарконидани яке аз биноҳои ҳукуматӣ дар Москавро доштааст. Баъди ин гӯё гумонбар мехост ба ховари миёна сафар кунад. Дар навори видеоӣ дида мешавад ки кормандони ФСБ дар ҳузури ҷавони гумонбар аз махфигоҳе дар ҷангал маводи тарканда ва парчами сиёҳи марбут ба гурӯҳи террористии давлати исломиро пайдо карданд. Дар ин навор ҳамчунин порае аз байъати боздоштшуда ба гурӯҳи террористии доиш низ ҷой дода шудааст ки дар он ҷавон бо забони тоҷикӣ савганд ёд мекунад. Даҳон нафар аз хабарнигорони Покистон ҳамроҳ бо чанде аз вакилони парлумон дар шаҳри Исломобод ба зидди он чӣ ки сензураи маҷбурӣ хонданд эътироз карданд. Дар ҷараёни тазоҳуроти рӯзи 22 октябр онҳо хостори аз сар гирифтани кори телевизионҳое шуданд ки муассисаи давлатии назорат бар матбуоти Покистон нашри барномаҳояшонро қатъ кард. муассисаи мазкур гуфтааст ки фаъолияти ин телевизионҳоро барои нашри ғайриқонунии хабар ва матолиб манъ кард. дар як соли гузашта барандаҳо ва чанд муҳарриру хабарнигорони шинохтаи Покистон зери фишори мақомот монда аз кор рафтанд. Созмони хонаи Озодӣ гуфтааст ки ин тамоюл барои дигарандешӣ дар матбуот хатари зиёд дорад. Бар иловаи эътироз ба зидди сензура хабарнигорони покистонӣ ҳамчунин аз коҳиши музикорашон дар расонаҳо изҳори норозигӣ карданд. Ба сабаби суст шудани суръати рушди иқтисодӣ Покистон дар 18 моҳи гузашта расонаҳоро музди кори хабарнигоронашро кам кард ва баъзеҳоро ҳам ҷавоб доданд. дар шабонарӯзи охир дар Тоҷикистон боз як нафари дигар аз COVID-19 фавтидааст. Ба ҳамин тартиб тибқи иттилои Вазорати тандурустии Тоҷикистон шумораи ҳалокшудаҳо аз ин вирус ба 81 нафар расидааст. ҳамчунин дар 24 соати гузашта 40 ҳолати нави гирифторӣ ба коронавируси навро ошкор намуданд. Бо ин рақам теъдоди умумии сироятшудаҳо дар Тоҷикистон аз 30 апрел то 22 октябр ба 10653 нафар баробар шудааст. мақомоти расмӣ мегӯянд беш аз 90% маризон шифо ёфтанд. масъулони Вазорати тандурустӣ бар инанд ки риоя нашудани қоидаҳои беҳдоштӣ аз сӯи бештари сокинон боис ба нигаронӣ мебошад. мутахассисон ҳам мегӯянд яке аз сабабҳои дубора афзоиш ёфтани бемории COVID-19 бепарвоии сокинон дар пӯшидани ниқоби тиббӣ ва риояи фосилаи ҷисмонӣ аст. Владимир Путин раиси ҷумҳурии Русия мегӯяд дар ҷанг байни Арманистону Озарбойҷон барои Қаробоғи кӯҳӣ тақрибан 5000 нафар кушта шуданд. ӯ рӯзи панҷшанбе дар нишасти маҳфили байналмилалӣ Валдай гуфт ки ду тараф талафоти зиёд доранд. Ба қавли раиси ҷумҳурии Русия зоҳиран ҳам Арманистон ва ҳам Озарбойҷон тақрибан 2500 нафареро аз даст доданд. ҷанг байни ду кишвар барои Қаробоғи кӯҳӣ ки як вилояти арманнишини Озарбойҷон аст моҳи сентябр оғоз ёфт ва моҳи октябр авҷ гирифт. Арманистон рӯзи панҷшанбе расман эълон кард ки дар ҷараёни даргириҳо 874 сарбозашро талаф додааст. Озарбойҷон мегӯяд ки дар ҷанг 63 ғайринизомӣ ҷон доданд, вале доир ба ҳалокати сарбозонаш гузорише нест. дастаи зудамали Кумитаи ҳолатҳои фавқулоддаи Тоҷикистон дар душанбе ҷасади як пиразани 68-соларо аз манзили зисташ пайдо карданд. Кумита мегӯяд рӯзи 20 октябр ҳамсояҳои пиразан аз баста будани дараш дар ташвиш афтода ба онҳо муроҷиат карданд. Кормандони кумита бо истифода аз таҷҳизоти махсус дари хонаи пиразанро мекушоянд ва ҷасади ӯро дар болои кати хоб меёбанд. Сабаби марги ӯ маълум нест. наҷотбахшон ҷасадро барои таҳлилу ташхис ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқ супориданд. дар мусобиқаи байналмилалии Гранд Слам ё тоскулои бузург оид ба ҷудо ки рӯзҳои 23 то 25 октябр дар шаҳри Будапешти Маҷористон баргузор мешавад, варзишгарони тоҷик ширкат намеварзанд. қаблан Федератсияи байналмилалии ҷудо ва Федератсияи ҷудои Тоҷикистон хабар дода буданд ки дар ин сабқат Тоҷикистонро ду варзишгар Комроншоҳи Устопирён ва Сомон Маҳмадбеков намояндагӣ мекунанд. Аммо тавре Федератсияи ҷудои Тоҷикистон дар вебсайти худ дирӯз навиштааст бо сабаби лағви парвозҳои Комроншоҳи Устопирён натавонист то ба макони баргузории мусобиқа сафар кунад. Инчунин бинобар сабаби ошкор шудани бемории COVID-19 дар мураббии Сомон Маҳмадбеков ба он низ иҷоза дода нашуд ки дар мусобиқаи Будапешт ширкат варзад.
و اکنون بینندگان عزیز از قرب اسعار خارجی برای امروز 23 اکتبر که از جانب بانک ملی چنین تعیین شده است برای شما معلومات میدیم. $1 10 سومانی و 33 درم است. 1 یورو بر عوض 12 سومانی و 22 درم خرید و فروش می شود. و 1000 روبل روسی باشد 133 سومانی و 90 درم ارزش دارد. این چند خبر تازه بود که در این صبحی بر وقت جمعه برای شما گفتم. سپاس میگم که ما را همراهی میکنید. خبرها را از رادیو آزادی تماشا میکنید. من شما را 3 ساعت پس با خبر تازه منتظر خواهم بود. روزی پرباری در پیش داشته باشید و بار دیگر سلامتی میخواهم.